Ассалому алайкум, тамошобинони муҳтарам. Мана имрӯз якта мурға гурон мо мариноватча бо лимону киви, пиёз, қаламфури хушки сурх. То охири видео бо мо бошед. Видео писанд дастгирӣ кунтон. Мана имрӯз дар ҷойраҳо мана қити бо ҷойраҳо қити шашликчи кида мана бо мариноваташ мана лимон, парофтим лимон реза кида, киви, пиёз реза кида, намак мековем. Минимум 20 дақиқа то 30 дақиқа дам метем. Пери сиёҳ қаламфури хушки сурх тундак чикида, ин ҳам тундак ҳам сочнича мешавад. Дам метем, баъди ин ҳамаша омехта кида як тағочи мана як 20 дақиқа дам метем. Ин соч дарро худаш ба тез мариноват тайёр мешавад. Мана тоя алова кунем 20 дақиқа ва ин худаш мана алова садодагӣ. Сетка ва гурон мана мурға ҳозир мечинем, боли мангаламон мемонем. Запахшу веша бентон аромат уже ба иштиҳа метобад. Вақте ки мариноват мекунтон, қапоқши кушодагӣ надоена. Боли қӯрба ба ин камакак вақт уже запахаш мебурад шашликча. Ин сочинча шуд наки дар ҳақиқатан природа чава ин табиати зинда ва бо форан ҳавои тобистон бо худтон метавонтон чӣ хел зӯр мана шашликча. Дар охир ҳамеша шумоҳо саломатӣ тамошо карда шумоҳо ҳатман тамошобинони муҳтарам ба саломатии шаҳрвандони Тоҷикистон ба ҳама дар ҳамин муҳоҷират будагиҳо ва саломатӣ мехоҳам. Ин передачи тамошо карда ҳамеша саломат боштон, оилаотон, падару модар ҳамеша, додару хоҳар, зану фарзандо ҳамеша саломат. Ман об барои сочинча шудан кам кам мана ин об аст дӯстон, об ҳар хел фикр накунтон. Гарон мана шашлик қариб тайёр шуд, камакак мана ду бор се бор мана мегаронем. Шашлик уже тайёр. Ин сочнеми даҳон ба чӣ хеле ки русски мегӯянд тает уже в рот. Тамошобинони муҳтарам, дар охир гуфтаниам ки саломат боштон. Ҳамаи шумоёнро ташаккури зиёд мегӯям барои тамошотон. Дастгири, лайк, комментарий, фикрҳои худотон ва обязательно комментарий, видеоҳоро поделиться, мана обуна шуда канали моро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумоён пешравии мо мешавад. Мо хурсанд мешем. Ташаккури зиёд. То видеои оянда хайр, саломат боштон.